дастаҳои футболбозони чортан аз маҳаллаи даминзода ва борбади шарикуллоҳ миёни дигар дастаҳои футболи маҳаллӣ бисёр бозии хубу муҷалло нишон дода ба даври ниҳоии мусобиқа роҳ ёфтанд ва дар қисми финалӣ бо ҳам бозии тезу тунд намуданд. дар қисмати аввали бозӣ дастаи футболи ҷавонони борбад ба дарозаи худ мутаассифона як гол ворид намуданд ки бозӣ ба фоидаи дастаи чортан сурат гирифта истода буд ки голи ҷавобиро ба дастаи чортан Умеди Ҳисайн аз командаи борбад ворис сохт ва баъдан Бахтиёр аз дастаи рақиб чортани маҳаллаи даминзода голи дуюми дастаашро ба дарозаи рақибон ворид кард. қисмати аввали бозӣ бо ҳисоби 2-1 бар фоидаи дастаи чортан анҷом ёфт ки дар бозии ниҳоӣ зиёда аз 3000 мухлисон ширкат доштанд ва дастаҳои пешсафро дастгирӣ менамуданд. дастаи чортан аз он тимҳои маҳаллӣ аз шаҳри Кӯлоб аст ки таи чанд сол боз дар ин мусобиқа зинаи аввалро касб мекунад ва футболбози ин даста Абдураҳмон ҳамчун муҳофизатгар дарвозаи тимашро аз ҳамлаҳои рақиб дифоъ мекард. қисмати дуюми даври ниҳоии бозии футбол байни дастаҳои чортан ва маҳаллаи борбади шарикуллоб ниҳоят шадид ва бо сурат ҷараён гирифта ба фоидаи тими маҳаллии чортан хотима ёфт, яъне дастаи борбад бо ҳисоби 3-4 аз дастаи чортан шикаст хӯрд. дастаи футболбозони борбад ҳамагӣ ҷавонони маҳаллӣ буданд ки ҳама рақибони худро то даври финалӣ шикаст доданд ва Анушервони Маҳмадалӣ бозингари дастаи борбад иброз медорад ки соли гузашта тими маҳаллии онҳо низ дар чунин мусобиқаи футболи хурд миёни дастаҳои маҳаллии Шарикуллоб зинаи аввалро сазовор шуда ҷоми ҳамин мусобиқаро болои сар карда буд. зикр кардан ба маврид аст ки дастандаркорони мусобиқаи футболи хурд ширкати миллии формула 55 дар минтақаи Кӯлоб дар вазъияти тантанавӣ ба ғолибони мусобиқа ки зинаи аввалро дастаи чортан, зинаи дуюмро футболбозони маҳаллаи борбад ва ҷои сеюмро ҷавонони тими маҳаллӣ ғайрат ишғол намуданд ки дастаи чортан соҳиби 2555 сомонӣ, борбад 1555 сомонӣ ва ғайрат бо 1000 сомонӣ медалу ифтихорнома сарфароз гарда ва ғолиби асосии мусобиқа дастаи маҳаллии чортан ҷомро аз они худ карданд.